дар арафаи ҷашни мубораки 29 солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри бостонии Исфара нахустин муассисаи муосири таълимӣ, муассисаи таҳсилоти умумии ғайридавлатӣ Академия Контакт Интернешнл ба фаъолият шурӯъ намуд. муассисаи таълимии мазкур дар асоси дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи тадбирҳо бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва сиёсати маорифпарваронаи ҳукумати кишвар ва иқдоми созандаи соҳибкори муваффақи ватанӣ Нарзуллоҷон Улмасов тариқи эҳсонкорӣ таъсис дода шудааст. раиси шаҳри Исфара Акрам Сулаймонзода зимни суханронии хеш дар ҳузури устодону толибилмони ин боргоҳи маърифат бо баробари муборакбодии самимона аз ҷумла таъкид дошт ки дар шароити кунунӣ илму дониш нишондиҳандаи асосии дараҷаи инкишофи ҳар як давлату миллат буда бо раванди рушди нерӯи инсонӣ робитаи мустақим дорад. аз ҳамин хотир асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои 2020-2040-ро солҳои омӯзиш ва рушди илмҳои табиӣ, дақиқ ва риёзӣ эълон карда тамоми сохторҳои илму маориф ва умуман муассисаҳои иҷтимоиро вазифадор намуданд ки бо мақсади бунёди ояндаи дурахшон ба таълими илмҳои табииву риёзӣ зиёдтар таваҷҷӯҳ зоҳир намоянд ва мафкурии техникии насли наврасро қавӣ гардонанд. бояд тазаккур дод ки дар таълимгоҳ муосиртарин шароит барои илмомӯзӣ фароҳам гардида 13 ҳуҷраҳои муҷаҳҳази фаннӣ, ҳуҷраи компютерӣ ки дорои 12 адад компютерҳои насли чорум, инчунин синфхонаҳо барои гурӯҳи омодагӣ ба мактаб ва синфҳои ибтидоӣ ки ҳар яке аз ҳуҷраҳои фаннӣ дорои лавҳаҳои электронӣ, тахтаи пластикӣ ва проектор мебошанд, ташкил карда шудааст. таълимгоҳ ҳамчунин дорои китобхона, ошхонаи дорои 120 ҷойи нишаст, толори муосири варзишӣ, хобгоҳ барои 60 нафар толибилмон, устохонаи таълимӣ барои духтарону писарон дар алоҳидагӣ мебошад. ба муассисаи таҳсилоти умумии ғайридавлатии Академия Контакт Интернешнл таҳти сарвари педагоги маъруфи кишвар, корманди шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Абдулҳафиз Азизов алҳол 22 нафар омӯзгорони пешқадаму навовари шаҳр ба ҷараёни таълиму тарбият ҷалб карда шуда дар ояндаи наздик раванди таълим аз ҷониби омӯзгорони муваффақи кишварҳои пешрафта роҳандозӣ хоҳад гардид. шумораи нахустини хонандагони ин мактаби муосир 163 нафар буда 34 нафари онҳоро духтарон ташкил медиҳанд. раиси шаҳри Исфара Акрам Сулаймонзода ба соҳибкори муваффақу маорифпарвар Нарзуллоҷон Улмасов барои чунин як иқдоми бузургу хайрандешонааш сидқан арзи сипос намуда изҳори умед намуд ки толибилмон бо истифода аз чунин шароити созгор дар ҷодаи омӯзиши илму дониш ва касбу ҳунар муваффақ хоҳанд шуд.